бузурги инсон ба ақл аст, на ба сину сол. мардуми тоҷик, биёед як лаҳза таваҷҷӯҳ кунем. як муаммое ҳаст ки агар мо пешашро нагирем, дигар на ягон мутахассис, дигар на ягон уламо гирифта наметавонад. ҳар як чиз вақт дорад, муҳлат дорад, аммо айни замон вақташ аст. айни замон вақташ аст ки мо бояд дастаҷамона ҳамин корро анҷом бидиҳем. ёд доред дар бораи ҳифзи забони тоҷикӣ гап мезадем. мегуфтем ки дар тоҷикистон мо кӯшиш мекунем ки фарзандонамонро мактаби русӣ бидиҳем, кӯшиш мекунем боғчаи русӣ бидиҳем, ба хотири маданияташон баланд шавад. мегуфтем бошад, моро нодуруст фаҳмидан. ё мегуфтем ки забон донӣ, ҷаҳон донӣ, мо тарафдори он ҳастем ки шумо илм омӯзед, забон омӯзед, хуб аст. аммо мо зидди он ҳастем ки дар хона бо фарзандҳо забони тоҷикӣ гап занед. ҳоло саросема нашавед, ман таҳлил мекунам оҳиста оҳиста. ростӣ ҳама шоҳид ҳастем. оилаи тоҷик дар тоҷикистон зану шавҳар тоҷик ҳастанд, аммо забони русӣ гап мезананд. бовар кунед, фарзандошон тоҷикӣ намедонад. оҳиста оҳиста ман аз як чиз бисёр тарс дорам, ки ин суханҳои мо яксу ман пас аз 50 солу 40 сол хавф дорам ки инҳо калон шаванд. бовар кунед, баъзан гап мезанем, аз рӯи таҷриба гап мезанем. аз рӯи кадом таҷриба? гуфтем як замон берун аз кишвар ҳам кор кардем. бишкек кор кардем, қирғизистон, қазоқистон. нафарое ки рафтанд медонанд 70% мардуми забон гум кардааст. куллан забонашонро гум карданд. оҳиста оҳиста як насле ки рафт, дигар забонро ҳифз кунед. хоҳиш мекунам. ҳамин аз ман чӣ мепурсед? ҳамин ҳар инстаграм, фейсбук ҳама ҳастем. ворид бишавед. ҳамун гурӯҳҳое ки чанд ҳазор подписчик доранд, мухлис доранд, ҳар наворе ки мегузоранд, як бор поёни ҳамонро хонед. агар на кам аз 70% русӣ набошад, шумо рӯи ман туф кунед. баъд вақте ки замонҳо буд ки мо гап мезадем, баъд ба мо менавистанд ки шумо зебо гап мезанед, шумо ин гап мезанед. бечораҳо забони тоҷикиро кам мешунаванд, баъд албатта зебо метавад дар назаршон. хоҳиш мекунам, баъдан як дарди дилам ҳаст ки ин дард, ин сӯзишро фаҳмиданатон бисёр душвор аст, чунки як ҷои дигаам ҷаласа устодо буданд, хоки пошон шавем. бисёр дили одам дард мекунад. вақте ки ман ҳам хостам ки ҳамон ҷо ҳарф занам, аслан худи инсонро вай мекунад. баъд дубору себор ин зима буд ки мегуфтанд ки ту кӯдак чӣ медонӣ? мегуфтанд ки ту. як чизе буд ки бисёр дили одам дард мекард. ба худо баъд мегуфтем, охир ман ки ин ҷо гап назанам, дигар куҷо гап мезанам? вақте ки ин ҷо гап назанам, баъд он ҷо гап назанам, куҷо гап мезанам? пас аз, бовар кунед, қасам, пас аз 50 солу 40 сол, 30 соли дигар инҳо калон мешаванд. ин насл дигар
оҳиста оҳиста забон аз байн меравад. Чандин баъзан шабҳо худо шоҳид аст 2 соат хоб мекунам, мехондам таърих ба он хотире ки чанд қадар бузургҳо азоб кашиданд. ба худо бузургҳо азоб мекашиданд, мехондам то имрӯз ҳифз карда омаданд, то ҳамин рӯз ҳифз карда омаданд. мо бо дасти 2 адад забонро поймол мекунем. эътибор бовар кунед, агар русӣ гап задан маданият мебуд ё дигар забон маданият мебуд, хулас аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, чун бахшиш мепурсам аз шумо ки барои чӣ ки каме ба эҳсосот инро тасаввур кунед ки баъдан якбора филм тамошо мекунед, ягон филме ки ба ҳамон филм дода мешавед. вақте ки дилатон месӯзад, оби чашм мебурояд, бегона ки бинад шуморо ҳайрон мешавад ки эҳсос карданаш душвор аст. ба ин хотир ман бисёр аламам дар он аст ки ҳар куҷо аст мегӯяд ки ту чӣ медонӣ, ту кӯдак ки ҳастӣ. доим устодо баймон мекарданд, намемондан ягон ҷо гап зарем, намемондан ягон кори дигар кунем. ба ин хотир камакак бахшиш. ҳамиша як қиссае хондам ки барои илм омӯхтан чандин километр Самарқанд мерафтанд, чандин километр бузургомо. шаб ки мешуд, бозор маҳкам мешуд. ҳамон ҷо хоктудаҳое ки ҷои гандум мефурӯхтанд, хоктудаҳоро ҷамъ мекарду тоза мекарду, як муш гандум мекарду мехӯрд, паси дарахтҳо хоб мекард, рӯз мехест, аз паси илм мешуд. чӣ қадар азобҳо кашида буданд, дарра хӯрданд, ҷон доданд, ба хотири забонро ҳифз карданд. омаданд то ин дам рӯз мо бошем. бовар кунед, худо хоҳад ваъда медиҳам, ҳама каса кор карда истодаем. як лоиҳа дорем, гуфтем дар бораи тоҷикон аст, шабу рӯз кор дорем, ба он хотире ки ҳар тоҷике ки бинад ва фахр кунад аз тоҷик буданаш. чунки бештар ман мефаҳмам аз як ҷиҳат, бештар мардум намедонанд, бештар намедонад чанд қадар бузургҳо дорем, чӣ корҳо кардан. бовар кунед, ҳатто мо 5 зарбаи бисёр шадид хӯрдаем. моро туркҳо заданд, арабҳо заданд, муғулҳо заданд, аз каллаҳои тоҷик манора месохтанд, омаданд ин карданд, он карданд. мо бо сар боло кардем. як порчае мегуфт ки қиссаи мурғи самандар назди ман афсона нест. мурғи самандар ҳамонест ки торҳояшро, парҳояшро мебуриданд, боз пар мебаровард, мекуштанд, бо дубора зинда мешуд. ӯ мегуфт назди мо афсона нест. ҳамин гуна буд ки шикастмон медоданд. боз чанд қадар тоҷикҳо ҳастем ки пароканда, миллионҳо тоҷикон ин тараф, миллионҳо тоҷикон ин тараф. аммо шукр аз он ки ҳоло ҳам забонро гум накарданд. ҳамаш фахр мекунад тоҷик. худо шоҳид аст, ман мерафтам чанд маҳфилҳо, ҳатто президенти моро президентамон гуфта гап мезаданд. ман аз як ҷиҳат хурсанд мешудам аз оне ки вайҳо метавонанд гӯянд ки тон, аммо мон мегуфтанд. президентамон дигар шаҳрванд ҳастанд, дигар тараф ҳастанд, лекин ин қадар ҳифзи миллӣ доранд, ин қадар дӯст медоранд. баъзан нафарҳо мегуфтанд ки эй, чӣ фарқ дорад, монечон гап задан гиранд ё чизи дигар, русӣ мехоҳанд, франсузӣ мехоҳанд, зарараш мерасад, зарараш мерасад. хато накунам аз румӣ буд. қапхон мегузорад барои муш соҳибхона, баъд муш ки мебинад ҳолатро давида назди мурғ меояд, хурус мегӯяд эй хурус, соҳибхона қапхон гузоштааст, бар ман кӯмак кун, чӣ кор кунам? хурус мегӯяд
қабқони ту ба ман чӣ дахл дорад? бечора давон назди гӯспанд меояд, мегӯяд ки ай гӯспанд, соҳибхона қабқон гузоштааст. мегӯяд ба ман чӣ дахл дорад қабқони ту? назди гов меравад, гов ҳамин чунин мегӯяд ки чӣ дахл дорад ба ман қабқони ту? ҳамон сурохӣ дар омада муш менишинад, чанд муддат мегузарад, ба ҷои муш мор меафтад дар ҳамон қабқон. зани соҳибхона меояд ки гов ҷӯшад, ҳамон мор мегазад, мори заҳролуд мегазад занашро. бемор мешавад, табиб омада мегӯяд ки барои ин хӯрокаҳои сабук лозим аст, диетическ мегӯем чиз. мебиёд аввал хурусро мекушад. бемориш то рафт баланд мешавад, чанд қадар меҳмонбиёҳо меоянд, рафту омад, дубора омада гӯспандро забт мекунад, гӯспандро мекушад. аммо дар байни чанд рӯз намегузарад ки заҳри мор зӯрӣ мекунаду ҳамсараш аз олам мегузарад. баъд барои маърака, барои мардум говро мекушад. аммо муш ҳамашро назора мекард. ба ин хотир ҳар чӣ ки дар ҳамсояи мо, ҳар чӣ ки дар ину он мешавад, гумон накунед ки зарараш намерасад. мерасад, ҳатман мерасад. кӯшиш кунем. барои ин ҳеҷ мутахассис лозим нест. фақат як хоҳиш, илтимос, дар хона, дар баъзан ҷоҳо забони тоҷикӣ гап занем. тоҷик бо тоҷик тоҷикӣ гап занед, аммо бо дигар бемалол гап занед. чӣ франсузӣ гап мезанед, чӣ англисӣ, чӣ русӣ, бемалол. фақат мақсади мо ин аст ки забон аз байн наравад, забони тоҷикӣ аз байн наравад. агар ман намедонам зинда бошам, пас аз агар пеши инро нагирем, пас аз 30 сол, 40 сол, 50 соли дигар аллакай дер мешавад. бовар кунед, ҳар мутахассисе мехоҳад бипурсед, баъдан дер мешавад. ман намехоҳам, ман русти ҷигарам месӯзад, дилам месӯзад, ман намехоҳам ки бетараф бошам. ва ман Тоҷикистонро ба он хотир ихтиёр кардам. ҳазорҳо телевизионҳои форсизабон даъват мекунанд, шоҳид ҳастанд. мегӯянд ки биё ба Германия, биё ба Фаронса, биё ба ин ҷое ки телевизионҳо. ман нарафтам. пулу молу ҳар чиро тарк кардам ба он хотире ки гадое бошам, дар хоки ватан бошам. инро медонад хуб. ва ба мардум то ҳамин даме ки 4-5 нафаре ки гӯш дораду таваҷҷӯҳ мекунад, кӯшиш мекунем ки як чизҳои маводҳои зарурӣ, як чизҳои лозимӣ ки дилашон гарм шавад дар зиндагӣ. фақат мақсад ҳамин аст. ва мардум яъне ки рӯҳияшонро баланд кунем, ин шавад. худро эҳтиёт кунед. сухан гӯям, сухан хеле зиёд аст, аммо гумон мекунам ки манро дуруст дарк кардед, маро дуруст мефаҳмед. кӯчаки маро як сӯ гузоред, умуман таваҷҷӯҳ накунед ки кӣ гап зад. фақат як чӣ таваҷҷӯҳ кунед ки чӣ гуфт. барои ман ҳамин бас аст, чунки дар ҳар куҷо аз паси кӯчакӣ, аз паси хурдӣ дар ин сину сол гапзанӣ дар назари дигар мардум маҳмаддоно метовӣ ё чизи дигар. ин аслӣ аст. ростӣ забонро ҳифз кунем. агар мову шумо накунем, кӣ мекунад? миллионҳо тоҷики дигар шаҳрванди Русия шуданд. ва медонем баъзан оилаҳое ки ҳастанд ки шукр аз онҳо ки дар хона ҳам тоҷикӣ гап мезананд, чӣ дар Русия ҳастанд, чӣ берун аз ин. аммо як мӯйсафед ҳам шикоят кард. гуфт дирӯз набераҳоям омад аз Россия, падараш тоҷик, модараш тоҷик, як зарра калимаи тоҷикӣ намедонанд. пур ҳастанд, миллионҳо ҳастанд. номус кунем. мо ҳама чизмо нагирифтанд, ҷош омад, куштандмон, фарҳанг гирифтанд, китобҳоро сӯзонданд, ҳама чиз, лекин номуси моро нагирифтанд. номус дорем мо. ҳамин номусро зинда кунем. бас забонро эҳтиёт кунем. забонро эҳтиёт кунем. ба хотири ҳурмати бузургон ки ҷон доданд, чӣ душвориҳо кашиданд, то ин даму рӯз барои мо мерос гузоштанд, ҳамонро нигоҳ дорем. ҳамонро нигоҳ дорем. خداحافظ دوستان. خود را احتیاط کنید.